дар ҳадиси ҷобир ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд, манбаашро ҳам бигӯям, умедворам фоидаовар аст барои шумо. муслим ривоят кардааст ин ҳадисро. мегӯяд ки ҷобир разияллоҳу анҳу: мо бо ҳамроҳии расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ва асҳоби киромаш дар роҳ равона будем ва дар канори роҳ як ҷасади бузичаи фарсударо дидем. дӯстон, аз шумо хоҳиш мекунам ки хуб гӯш бидиҳед ин ҳадисро, чунки дар ҳаёти ин дунёи мо муҳим аст. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам истод ва баргашта гуфт: ин ҷасади фарсудаи бузичаро бар ивази 1 дирҳам аз байнатон харидор ҳаст? дар асл ин саволро аз шумо ҳам пурсиданӣ ҳастам дӯстон. ё ин ки аввалан аз худам пурсам ин саволро, аз нафси худам яъне. дар роҳ рафта истода бошам, дар канори роҳ як ҷасади бузичаи фарсуда бошад ба миқдори 1 дирҳам, яъне ба пули ҳозираи мо 1 сомонӣ гӯем. аҷабу мехаридам. саҳобагони киром гуфтанд: ё расулаллоҳ, он қимати 1 дирҳам, яъне 1 сомониро надорад. на, намегирифтем ё расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам баргашта боз пурсид: агар арзишаш аз 1 дирҳам арзонтар мебуд, мегирифтед? ҷавоби саҳобагони киромро диққат бидиҳед дӯстон. ё расулаллоҳ, агар бепул диҳанд ҳам намегирифтем. барои чӣ нагирифтанд дӯстон? барое ки як ҷасади фарсудаи ноарзиш буд. барои ҳамин расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам баргашта гуфтанд: эй асҳобам, муҳимтаринаш ана ҳамин аст. шумо бепул гирифтани ин ҷасадро ҳатто фикр ҳам накардаед. барои ҳамин дунё ва қадри ин дунё дар назди Аллоҳ таоло аз ҳамин ҷасади фарсуда беарзиштар аст. дар 1 дирҳам нагирифтем, аз он ҳам арзонтар нагирифтем, ҳатто бепул ҳам нагирифтем. лекин қадри ин дунё аз ин ҳам беарзиштар аст дар назди Аллоҳ таоло. барои ҳамин дӯстон, аз паси ин дунё инқадар талош варзидан, ҳаракат кардан ки сарвати ин дунёро ба даст даровардан бошад, дар назди Аллоҳ таоло беарзиш аст. барои сарвати охиратро ба даст даровардан ҳаракат бояд кард дӯстон.